ассалому алайкум бародарои азиз. Умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, моҳи шарифи рамазон ҳамадан муборак боша. Бародарои азиз, аз шумо як хоҳиш дорам ба хотири Аллоҳ бародарҷоно. Лайк монен ҳами комментариятона бинависонен бародаро, ҳами видеоро паделица кунен. ҳами ду масъала ҳай бародаро, масъалаи бародарое ки дар Питер будан, баъд ин масъалаҳое ки ин бародаре ки баъдан суратша мемонам, инамҷо суратш мебурад бародарои азиз. аз шумо хоҳиш мекунем ҳамеро паделица кунен, паҳн кунен бародарҷоно. ҳами бародар гум шудагиай ай райони Панҷай, ай ноҳияи Панҷай, ай ноҳияи Панҷ, ҳами бародар гум шудагиай бародаро. кадомед ки агар бишносенаш, комед ки бидоненаш, комед ки дида бошенаш бародарҷоно, аз шумо хоҳиш мекунам ҳаминҷа номеро меброя, ҳамин номерода занг бизанен, ҳамин бародара кофтестанд. Просто аз шумо як хоҳиши бародарона ки ҳамин навора паҳн кунен бародарҷоно, паҳнаш кунен, шитоби ҳамин бародар ёфт шавад. Ба хотири Аллоҳ ҳамира семяш, ҳамира кофтестанд. Илтимос бародарҷоно. хоб, мерем сари масъалаи бародарои Питер бародарҷоно. Бисёр занг заден, бисёр пурсиден. худо баракатон мута мепурсен, Аллоҳ баракатон мута бародарои азиз. як пурсидани шумо, як чиз кардани шумо алҳамдулиллоҳ ки и нишонаи дружнагиро ишон метавад, нишонаи бародарӣ ва баробариро ишон метавад. хоб, бародарои азиз, ин масъалада мо қатъи як бародари дигамон ба номи Шуҳрат гуфтани одам гап мезанем, доим гап мезанем, суҳбат мекунем алҳамдулиллоҳ. мерава передачкашон мекунад, шон мекунад. Но бародаро, пака ягон гап шидагӣ нестай. мақсад олег на суд, на чиз, ягон чи нест. ман бо мегум то бародарои азиз чандин видеода гуфтам, бо мегум ки ай 40 рӯз то 3 моҳра мекаша бародарои азиз. ҳамин хел ай 40 рӯз то 3 моҳра мекаша. вақте ки гуноҳшонда иқрор шаванд, ҳамин чизошонда ки иқрор шаванд бародаро, лӯбои суд ҳамин хелай. баъд судша мебурам бародарои азиз. ҳамин масъала ҳамин хелайда. барои ҳамқа бародарҷоно, ман ина бо мегумтон ки пака ягон гап нестай. ҳамин бародар қадишон мерава гап мезана, мераванд передачкашон мекунанд. алҳамдулиллоҳ ки созанд, тенҷанд, бе ягон ташвиш, ягон проблема нест. алҳамдулиллоҳ ки тенҷанд. агар бародарое ки дар Питер бошед, метавонед бирен бародарҷоно передачкашон кунед. бачаҳои хубанд, бачаҳои назан алҳамдулиллоҳ. бирен передачкашон кунед иншоллоҳ. кадомед ки зӯрат мераса, ба филм ки ба 1000-2000 рубл ҳеҷ кана мурдай, намурдай, мурдагӣ нестай. барои ҳамқа бародарҷоно, масъалаи ҳамин бародаро беҳад бисёр занг зен, беҳад бисёр президент хостам ки як видео кунам. чизе ки навигарӣ кишид, чӣ гапе кишид бародарҷоно, ман иншоллоҳ ки бо шумода мерасонам. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. худо нигаҳбонтон бошад. ман ба хотире ки ин видеора чӣ кардам бародаро, видеора мондам бародаре ки гум шудагиай. барои ҳамқа ай фурсати муносиб истифода бурдам. масъалада бисёр пурсиден, ҳамирам гуфтам я бигум ки шитоби ай паният набоша, бифаҳминда бародаро. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. худо нигаҳбонтон боша. бародарои азиз, кадомед граница мерен, ҳамин номерода занг бизанен, ҳамин номерода занг бизанен. акай алиҷон иншоллоҳ ки дар хизматай хизматона буд мекунам. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз.